Хуш омадед ба канали Дневник Таджики. Ба канали мо обуна шавед ва аз маълумотҳои рӯз бехабар намоед. Дневник Таджики. Дневник Таджики. Ина, бинандагони азиз, як корманди ФМС Федератсияи Россия як бародари тоҷика мега, ки ты очень хороший разговариваешь по-русски. Ина бибин, тарҷимониш мекуна ба дараҷаи олӣ, не ки камкам шӯхӣ мекуна. Ну, молодец. Я рад, ты по-русски очень хорошо разговариваешь. Сейчас мы постараемся с тобой объяснить все твоим соотечественникам. Запрет будет снят для граждан по 26 статье, подпункт 8, подпункт 4. 26 статья, подпункт 8, подпункт 4. Короче, когда въездишь маҳкамай, въездишь маҳкамай. А какой статья? 26 статья. 26 статья қати. 114 федерального закона. 144 қати Федеральная Россия қати выкабетиям. Подпункт 8. Подпункт 8. И подпункт 4. Подпункт 4. Подпункт 8 и подпункт 4. Подпункт 8, подпункт 4. Это нарушения, которые два и более административных штрафа. Это нарушение, это нарушение, штраф, когда гетуна. И превышение сроков пребывания более чем на 30 суток. А, еще раз. Превышение сроков пребывания. Долго находились, дольше на один месяц. Короче, шумо дар Москва бисёр гаштаге. Не покидайте страну с просроченными документами и до момента, когда я не скажу. Вот этот очень важный момент. Короче, мега ки ҳиждат мекине, кай ки ман гавто мезанам, ба мереҳам документо меки и гав назанам, наре, мега ки депорто мекине, ягон валуто мекино. Где вы работаете? Куҷоида кор мекине? Где вы проживаете? Куҷоида хов мере? Амнистия есть, и мы должны успеть донести информацию до всех граждан Таджикистана. Так куҷои чӣ мекине, мега, ҳаматон бие, мега, барои граждани Тоҷикистон. Друзья, было приятно с вами пообщаться. Следите за новостями, и у вас все будет хорошо. Гӯш кине, ҳамия чӣ мегатона, коротон пеш мерава. Тебе большое спасибо, я тебе очень благодарен. Хуб, тамошобинони арҷманд, мегӯянд, ки саросимагӣ амали шайтон аст. Шумо хоҳиш мекунед, ки дар кор ҳамеша саросима будан дар кор нест. Шахсан ба донишҷӯ гап мезанам, ки ҳар вақте ки ана рӯ ба сӯи донишкада меравем, ба мошинои шахсӣ наравем, ана ба ҳамун нақлиётҳои мусофиркаш баравем, ки ин қадар бисёр аст дар ҳамин ватани мо. Хоҳиш мекунем ба шумо, ҳар барвақт бихезен, ба ҳамун донишкадаву донишгоҳҳо мерасен. Ина як донишҷӯ як 3 рӯз пеш ба автомобили қимат, ки 150 000 доллар меиста, вақте ки тарафи донишгоҳда, донишгоҳу донишкада мерава, ҳаракати тез хати бо мумкин ки шаҳодатномаи ронандагӣ надошта бошад. Бисёри донишҷӯ шаҳодатномаи ронандагӣ надоранд. Ина иш як гуноҳ аст, ина иш як ҷазо аст. Вақте ки тез мерава, дар як нуқтаи сӯзишворӣ мезана, ба садама дучор мешава. Ҳамо мошини ҳамо қиматаш як чанд танамтари гардиш тоб мехӯра, чархош ҳай боло меброяд. Анамо мошини қимат тамом мезана, мошини қимат мурд, тамом, миёна шикаст мошини қимата. Гуфтаю марда, як чанд пеш дар ҳамин деҳаҳо ҳамин кори хоҷагида фақат хара истифода мебурданд. Алаф меоварданд, ҳезм меоварданд, об меоварданд, хулос гап, ҳама корода хара истифода мебурданд. Инаози бо мошинои дуланд, мошинои портер, мошинои тангено биромаданд, хар аймода рафт. Ана яъне ки хар ту дигар дар кор нестӣ, худата ҷавоб. Инаози чанд пеш харо бекор ки монданд, истироҳат нарафтанд, ҷура истироҳат дора харо. И роҳат иҷа будай, мурдам ай бор кашира. И роҳата бин, ҳар рӯз ма бор бикаш, и одамо ҳами хел роҳат мекарда будан. Ина бибинен, як то 2 моҳ пеш истироҳати харо бисёр давом накард. Газу бензин ки қимат шид, бо бисёри мардам рӯ ба хар кард, бо рӯ ба ҳами харо карданд. Бинандагони азиз, хар як махлуқи парвардигор аст, ки дар рӯи замин як бефоида иҷа наофаридааст парвардигор. Ба хотири як сабаб дорад, ба хотире ки инами кору бори мардума сабаб мегардад, ин қадар барои мардум хизмат мекунад. Як гуфтам, ки як техника аст дар он хоҷагӣ. Чуноне ки шоири бузургвор гуфтааст: мискин хар агарчи бетамиз аст, чун бор ҳаме барад азиз аст. Говону харони борбардор беҳ зодамиёни мардумозор.